миграционной службы проверку документов. маркази тиббии мо маякном дорад ва ба хотири расонидани ёрӣ ба муҳоҷирони меҳнатии иттиҳоди давлатҳои мустақил созмон дода шудааст. Яке аз қисматҳои хеле назарраси миҷозони мо муҳоҷирони тоҷикзабон мебошанд, ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин аз Самарқанду Бухоро ва навоҳии дигари тоҷикзабони Ӯзбекистон ба инҷо муроҷиат мекунанд. Чун ман духтури гӯшу гулюбинӣ ҳастам, мутаносибан бо бемориҳое ки муҳоҷирони меҳнатӣ муроҷиат мекунанд, ин бемориҳои гӯшу гулюбинӣ аст ва касалиҳои мазкур бештар бо тағйироти обу ҳаво, хусусиятҳои обу ҳаво дар фаслҳои гуногун вобастагӣ дорад. Дар фасли сармо масалан касалиҳои гулӯ, касалиҳои ковокиҳои назди бинӣ ва гӯш, касалиҳое ки табиати илтиҳобӣ доранд, бештар дида мешаванд ва дар оғози сол бештар касалиҳои аллергиявӣ дида мешаванд. ана ҳозир мо дар шабурӯзҳое қарор дорем ки гулкунии алафҳо, шукуфтани алафҳо ва шукуфтани дарахтҳо оғоз шудан дорад ва мутаносибан бемориҳои аллергӣ дар ин шабурӯз низ худро ба гӯё ки аён мекунанд, маълум мешаванд. мутаассифона на фақат омилҳои табиӣ барои аллергия таъсир доранд. Агар ҳозир суханро чуқуртар дар бораи касалиҳои аллергӣ гӯем, шароити кори муҳоҷирони меҳнатӣ ба ин чиз низ мусоидат мекунад. Масалан гирем чангҳои гуногун, химиявӣ, гирем истеҳсолӣ, сохтмонӣ, ки муҳоҷирон бештар бо ҳамин чизҳо сару кор доранд, метавонанд низ сабабгари пайдошавии аллергия бошанд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки муҳоҷирони меҳнатии мо аз бехатарии меҳнат хеле кам хабар доранд. Худ эҳтиёт намекунанд. Ҳарчанд масалан дар ҷои серчанг кор мекунанд, аз истифодаи респиратор дурӣ медоранд, чунки хабар надоранд аз ин чиз. Шояд шумо пурсиданӣ ҳастед, ки чӣ бояд кард. Албатта онҳо метавонанд инҷа муроҷиат кунанд ва ёрии тахассусиро аз мо, дар он ҷумла аз ман ва дигар ҳамкорони ман ба даст оранд. Вале ба фикри ман пешгирии беморӣ аз табобат беҳтар аст. Дар ҷодаи пешгирии бемориҳо, мушаххасан дар бораи пешгирии касалиҳои аллергӣ, яъне эҳтиёт кардани худ аз чангҳо, аз хокаҳои химиёвӣ, аз дудҳои тез, бӯйҳои тези зараровар, фикр мекунам, ки албатта вазифаи аввалиндараҷаи кордиҳанда мебошад. Кордиҳанда, ки аз хусусиятҳои кор хабар дорад, ба одамоне, ки аз ин чиз хабар надоштанд, вазифадор аст хабар диҳад, онҳоро огоҳ созад, онҳоро бо воситаҳои мудофиаи муҳофизавӣ таъмин намояд. мутаассифона мо дар замони капиталистӣ зиндагӣ мекунем, дар замоне ки капиталист ғами коргарро намехӯрад, зеро барои вай ин чиз қимат мефурояд. Барои муҳофизати саломатии коргар вай маҷбур мешавад, ки пул сарф кунад ва капиталист инро намехоҳад. ба фикри ман ин вазифаро бояд худи муҳоҷирон дар шахсияти, дар симои ташкилотҳои муҳоҷирони меҳнатӣ бояд ғами худа хӯранд. мо медонем, ки дар Русия ташкилотҳои муҳоҷирони меҳнатӣ амал мекунанд ва ман боварӣ дорам, ки онҳо бояд саҳми худро дар ин чиз гузоранд, як бахши фаъолияти худро дар самти нигаҳдории тандурустӣ, дар самти таъмини бехатарии меҳнат ташкил диҳанд ва гирем ба тарзи нақшавӣ, ба тарзи давравӣ дар байни муҳоҷирон чунин корҳоро, корҳои фаҳмондадиҳӣ, корҳои равшаннамоӣ, корҳои бохабар кардани коргарон бо талаботи бехатарии меҳнатро бояд гузаронанд. Иқлими инҷа аз иқлими ватани мо хеле фарқ мекунад. Яке аз фарқиятҳош дар сардии ҳарорат аст. Фарқияти дигар дар баландии намнокии ҳаво аст. боз як фарқияти дигар дар тез тағйир ёфтани фишори атмосферӣ, яъне ҳамаи он нишондодҳое ки иқлимро тавсиф медиҳанд, дар ин ҷо аз ватани мо фарқ мекунад. Чӣ бояд кард, ки ҳамин фарқияти иқлим ба саломатии муҳоҷирони меҳнатӣ таъсири бад надошта бошад? Пеш аз ҳама либоси мувофиқ. Ина коргарон ба назарам дар кӯчаҳои шаҳр мегарданд, мебинанд, ки халқи муқимӣ
дар ҳар фасли сол либоси мувофиқ доранд. ҳатто дар давоми як рӯз мебинем ки баъзеҳо либос иваз мекунанд ва муҳоҷирон низ бояд як миқдор либосҳои гуногуни ба ҳар хел шароити иқлим мувофиқ дошта бошанд. албатта режими меҳнат ва режими дамгирӣ борҳо вомехӯрам муҳоҷиронеро ки тамоман бедамгирӣ кор мекунанд, 14 соат 12 соат ва аз ин ҳам зиёдтар кор мекунанд ва берӯзҳои истироҳат ки ин албатта тамоман қобили қабул нест. хеле хуб мешуд ки коргарон бо кордиҳандагон забони умумӣ меёфтанд ва соати кориро то дараҷаи гӯем ки қобили пазироӣ ва пешкаши рӯзҳои истироҳатро ба даст меоварданд. албатта ин хеле хуб мешуд. мутаассифона гоҳе мешавад ки муҳоҷирони меҳнатӣ дасттанҳоӣ мекашанд ва аз ҳуқуқҳои худ дифоъ намекунанд ва дар ин ҷода шояд худашон ҳам медонанду бояд гуфт ки ташкилотҳои диаспоравӣ бояд нақши худо гузоранд. инчунин дар ин ҷо иттифоқи касабаи муҳоҷирони меҳнатӣ ҳам фаъолият мекунад. шояд аз ин чизам аксарият хабар надоранд. шояд онҳо агар аъзои чунин иттифоқи касаба мешуданд дастаҷамъона шояд ҳуқуқи худа бештар дифоъ карда метавонистанд. яъне риоя кардани режими меҳнат ва дамгирӣ барои солим будан хеле аҳамияти калон дорад. боз вомехӯрам нафаронеро ки ҳамешагӣ дар корҳои шабона шуғл мекунанд. дар замони шӯравӣ реҷаи корӣ дар истеҳсолоте ки масалан се сменавӣ буд, се баста буд, ҳамеша дар гардиш буд. чунин набуд ки як коргар ҳамеша дар басти шабона кор кунад. гоҳе дар басти якум, гоҳе дар басти дуюм ва гоҳе дар басти сеюм коргарҳо кор мекарданд ки ин мувофиқи талаботи нигаҳдории тандурустӣ буд. аммо вақте ки ҳамешагӣ коргарон шабона кор мекунанду рӯзона хоб мекунанд, ҳамон тартибе ки табиат муқаррар кардааст, яъне дам гирифтан ҳангоми шаб ва фаъол будан ҳангоми рӯз шикаста мешавад ва ин низ ба паст шудани қобилиятҳои гирим мудофиави ҷисм мебиёрад ва ба бештар шудани касалмандӣ. фикр мекунам анамин чизҳое агар инобат бигирад, албатта ғайр аз ин ғизо, мана чуноне ки дар илми тиб маълум аст, омили якумин омили тандурустӣ ин ҳолати эҳсосӣ мебошад. албатта риоя кардани гигиенаи тафаккур, фикри хуб кардан, эҳсоси хуб кардан, аз байн бурдани ин дар одоби исломии худамон ҳам ҳаст, ба дил роҳ надодани эҳсосоти манфӣ, фикрҳои бад, инам як роҳи нигаҳдории тандурустӣ. омили дуюм ин об аст, ба дараҷаи кофӣ нӯшидани об. чӣ хеле ки маълум аст ба аксарият 30 грамм об ба 1 килограмм вазн ин меъёри миёнаи талаботи ҷисм ба об мебошад. масалан агар одам 70 кило вазн дошта бошад, дар як шабонарӯз бояд на кам аз 2 литру 100 грамм об нӯшида бошад. ғизо чӣ хеле ки ба аксарият инчунин маълум аст, фикр мекунам маълум аст, хӯроке ки масалан об надорад инчунин барои организм вазбин мебошад. хӯроки хушк, ана ҳозир фастфуд дар сари қадам бургер кингу шаурмаю самбусаю ва ранги ҳамино пирашкаю чебуреку инҳо хеле хуб ҳастанд хӯрокҳое, аммо онҳоро гоҳу хӯрдан хуб аст ва ҳатман зарур аст ки ҳар рӯз инсон ақаллан як бор хӯроки мӯътадил, хӯроки гирем шӯрбо хӯрда бошад. албатта дар хӯроки вай сабзавот бояд ба дараҷаи кофӣ бошад, кабутӣ бошад дар он хӯрок. дар чунин ҳолат организми одам бо ҳамаи меъёрҳои гирем зарура моддаҳои зарурӣ таъмин мешавад. умуман барои организми инсон, барои тандурустии комил аз моддаҳои ғизовӣ сафедаҳо лозим ҳастанд, карбогидратҳо ва чарбҳо. сафеда яъне гӯшт, лӯбиё, шир, ҷурғот, мош ва ранги ҳамиҳо нахӯд ино сафедиҳо мебошанд. чарбҳо яъне равғанҳо ва карбогидратҳо он чизе ки аз орд ва маҳсулоти орд иборат аст. биринҷ, шириниҳо ино карбогидратҳо мебошанд. организми инсон ба ҳамаи ҳаминҳо муҳтоҷ аст. инчунин ба маҳсулоти зинда, масалан кабутӣ, чормағзҳо, асал. бояд ки анвои маводи истеъмолии коргарон ба ҳадди имкон гуногун бошад, васеъ бошад.
ин ҳам як омили муҳими нигаҳдории тандурустӣ мешавад. мутаассифона аксари муҳоҷирон бемориро пешгирӣ намекунанд ва дар давраҳои оғози беморӣ муроҷиат намекунанд. албатта инҷо сабабҳои объективӣ вуҷуд дорад, масалан камбудии пул. лекин як чизе бояд рафиқҳои муҳоҷир дар назар гиранд ки пешгирии беморӣ ва табобати он дар давраҳои оғозшавии беморӣ ба маротиб арзонтар аст нисбати табобати беморӣ дар давраи гӯем шукуфоияш. ин чизе бояд онҳо ба назар гиранд, бояд саривақтӣ муроҷиат кунанд. ҳатмӣ зарур аст. як сабаби дигари бехабарии онҳо аз муҳим будани пешгирӣ ва табобати саривақтӣ кам гирем хондани маводи тиббӣ аст. ғайр аз ин ман гуфтанӣ ҳастам ки он маводе ки ба забони тоҷикӣ интишор мешавад ба дараҷаи боеду шояд дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ паҳн намешавад. аз тарафи дигар дар ин воситаҳои ахбори умум бояд ки ҳамавақта дар ҳар шумора бояд як гӯшаи тандурустӣ ҷой дода шавад ва дар он ҷо маводҳои пешгирикунандаи касалӣ, маводҳои табобат дар он ҷо ба диққати муҳоҷирони меҳнатӣ пешкаш карда шаванд. фикр мекунам зиёёни тоҷикзабон, равшанфикрони тоҷикзабон ки дар ин ҷо иқомат мекунанд, дар назди муҳоҷирони меҳнатӣ қарзи бузург доранд. қарзи ниҳоят бузург доранд. худованд ки ба онҳо илмро, донишро, вазифаро арзонӣ доштааст, ба хотири он арзонӣ доштааст ки ба бечорагон, ба бенавоён, ба муҳоҷирони меҳнатӣ ёрии худа саривақтӣ расонанд, барои беҳтар кардани ҳаёти онҳо, тандурустии онҳо саҳм гузошта бошанд.